Салому алейкум ҳамҷорони азиз. Имрӯз 3 июни соли 2025. Имрӯз мо шурӯъ кардем ба тоза кардани зираи мо. Кори якуме ки мо мекунем ин тоза кардани аз шохаҳои калон аст. хеле ки мебинед мо элак карда истодаем. хеле чанги бисёр дора, як чанги талх дора. аз ҳамин сабаб бо ниқоб кор карда истодаем. тахти роҳбарии оғои Абдуллозода кора шурӯъ кардем. ай тагаш рехта истодааст ва оварда алоҳида дар иҷо бо хазони калон шумо рехта истодем. оз як ай наздик нишон шуда. бисмилла. зираи мо мутаассифона ҳаҷмаш каме майда шуд. сабаби он дар набудани боришот буд. хоб, кори дуюми мо ин аз хасои майда низ ҷудо кардан аст. ин корро мо дар ин аппарат мекунем. ин таҷҳизот дастӣ сохта истодагӣ. дар ин ҷо мо мерезем зира. хоб, аз ин ҷо кавш ин тараф мебарояду. як нишонти кавш аз ин ҷо мебароя, зира поён мефуроя. хоб, бо давоми корро бо нишон медиҳем шумо. ҳамҷорони азиз, дуюм марҳилаи мо ин бодгардон кардани ана ҳамин зираи аз эла гузарондагӣ аст. мо таҷҳизоти худро гирён кардем ва ҳозир шурӯъ мекунем бар бодгардон кардан. хоб, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. дарвозааш ҳоло маҳкам аст. аз пара нишонтиам шумо. ҳоло ки дар ин марҳила мо ин таҷҳизоти мо аз чанг тоза карда истодааст. хаси он на он қадар тоза шуда истодааст, балки чангаш пурра тоза шуда истодааст. ина ҳамҷорони азиз, ина мегирем. аллакай мебинем ки зираш бисёртар аст, сихош камтар аст. ина марҳамат. манам хе мо бодгардон карда истодаем. ҳоло бо ин чанд марҳила дорад тозакунии мо. ҳоло бо азиз сихошам тоза мекунем. ана марҳамат. ҳамҷорони азиз, нав бо оғои Абдуллозода ба мон фаҳмонданд ки
дар ин марҳила мо танҳо чанг ва барги зираро мегирем, ҷудо мекунем. ва чӣ гунае ки ман савол додам ки ин хасҳоро мо чӣ гуна мегирем, ин хасҳое ки боқӣ мондааст, ин хасҳоро мо бо ана ҳамин элак мегирем. дар охир бо ин зираро мо элак карда ин хасҳои охирашро мегирем ва ҳамин тавр худо хоҳад мо боз натиҷаи кори худамро ба шумо боз навор карда нишон медиҳем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинем ин таҷҳизоти мо хокашро дар иҷо партофта истодааст. инҷо ҳамаш хок, чанги ҳамин зира ва дар иҷо худи зира ва хаси майдааш, марҳамат, зира ва хаси майдааш рехта истодааст. ва айни замон ман як камеашро гирифта аз элак гузаронидам. чӣ гунае ки мебинем боз ҳам тозатар шуд, хаси майда боз ҳам камтар шуд. хоб мо аз сабабе ки қувваи телефонам ба анҷом расида истодааст, дарҳол мегӯям ки мо боз чӣ корҳоро ба анҷом медиҳем. мо дубора баъд аз он ки мо аз элак гузарондем, бо дубора мегирем, аз чанг бо тоза мекунем ва баъд аз он мо зираи тозаро ки метавонем дар хӯрока, дар авқотпазӣ истифода барем, ба даст меорем. хоб, бародарои азиз, ин буд як навор дар бораи зирапарварӣ ва чӣ гуна мо онро аз хасу хош тоза мекунем. як бор ман ба шумо ин таҷҳизоти дастиро нишон диҳам. ин таҷҳизот бехатар аст, ягон хел корд надорад дар дарунаш. чӣ гунае ки мебинем акаи асилдини мо ба даст кам сар дода истодааст ба ин суроқӣ ва дар иҷо як шамолчак мондаги аст. аз он ҷо шамол дода чангашро нес мекунад. хоб, дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.